баъди гузашти 2 рӯз аз ҳодисаи фурӯравӣ даҳҳо гектар замин дар ноҳияи Абдураҳмони Ҷомӣ тақсими қитъаи замин барои бунёди манзилҳои зист ба сокиноне ки хонаҳояшон зери замин фурӯ рафт шурӯъ шудааст. тақсими қитъаи замин дар минтақаи бехавф ва бар асоси қуръакашӣ сурат гирифтааст. ин дар ҳолест ки мақомоти кумитаи ҳолатҳои фавқулода мегӯянд фурӯравии замин дар деҳаи навободи ноҳияи Абдураҳмони Ҷомӣ суст шудааст, аммо идома дорад. дар ҷамоати деҳоти Ифтихор дар натиҷаи фурӯравии замин бо таассуф бояд зикр намуд 20 хонаҳои истиқоматии шаҳрвандон зери замин рафтанд ва барои бартараф намудани ин гуна ҳолат фавран аз ҷониби кумитаи ҳолатҳои фавқулода гурӯҳи корӣ ба тасвиб расида бо сардории муовини раиси кумита ба ин ҷо сафарбар гаштанд ва бояд қайд намуд ки маҳз ҳамин талошҳои кормандони кумитаи ҳолатҳои фавқулода дар якҷоягӣ бо мақомоти ҳокимияти маҳаллӣ ва дигар сохторҳои қудратие ки ин ҷо фаъолият мекунанд имконият дод ки дар як муддати кӯтоҳ 167 хоҷагиҳоро ба ҷои бехавф интиқол диҳанд ва бо 3 вақт хӯрок таъмин намоянд. ҳамчунин офати табиӣ бештар аз 100 гектар замини сокинонро ба коми худ фурӯ бурдааст. мақомот барои 20 хонаводаҳое ки манзилҳояшон ба коми офат рафтааст дар саҳни варзишгоҳи мактаб шаҳраке аз хаймаҳо бунёд кардаанд. ҳамчунин дар ин маҳал бо раҳбарии муовини раиси вилояти Хатлон ситоди кӯмак ба сокинони зарардида таъсис шуда мақомоти масъули вазорати дохила, кумитаи ҳолатҳои фавқулода ва дигар мақомоти маҳаллӣ ҳудуди ҳодисаи фурӯравии заминро таҳти назорат қарор додаанд. ягон хисороти ҷонӣ ба қайд гирифта нашудааст ва аз он ҷумла хисороти молии онҳо яъне он молу амвол яъне он чорвое ки доштанд онҳо зарар надиданд. сокинони деҳаи навободи ноҳияи Ҷомӣ сар задани ҳодисаи фурӯравии заминро бо даҳшат ба ёд меоранд ва мегӯянд фақат фурсате доштанд ки ҷони худро ба саломат расонанд. худи чанд километр дур буд, ҳами ғалтида омад. ҳами рӯзе борон гирифт ку борони сахт. ҳами борон анау дарай ку ҳамо дарада сел рафт. Сел рафт маҳкам кард шура. Ба гашта ҷар омад қишлоқ дарасид. Хонаи тоғои шум, хони хиштомонам, хони худам. Сеюм хона хонима. Диден хонатон рафтан шумо? Ҳами гирехтам хонам чапшид. Ҳама якҷои ҳами майда чайдам рӯи ҳавлида чапшид худам гирехтам. ҳоло ба сокинон аз сӯи мақомоти ҳукумат ва созмонҳои байналмилалӣ аз тариқи кумитаи ҳолатҳои фавқулода кӯмакҳои молӣ расонда ба манзили муваққат аз хаймаҳо таъмин кардаанд. ҳамчунин мақомоти вазорати дохила то симметрии маҳаллаи фурӯравии замин манзили сокинонро таҳти назорат қарор дода сокинонро ба он минтақа наздикшавӣ намегузоранд. ҳар сол дар Тоҷикистон даҳҳо ҳодисаи табиӣ сар мезанад ки бар асари онҳо чандин нафар ҷони худро аз даст медиҳанд. ноҳияҳои Хуросон ва Ҷомӣ дар вилояти Хатлон аз минтақаҳое маҳсуб мешаванд ки ҳодисаҳои фурӯравии замин ҳар сол тақрибан рух медиҳад.